ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як хонаи дигар наздики Садбар. Марҳамат дӯстони азиз, хонаи имрӯзаи мо. Маълумоти пурра дар поён. Лутфан хонед. Инак навор ба охир расид. Ташаккур, ки бо мо ҳастед. Ташаккур, ки SK-Estate-ро интихоб мекунед. Саволотон бошад, рақамҳо дар тавсиф ҳаст. дӯстони гиромӣ, хотиррасон менамоем, ки аз мо танҳо реклама. Ҳангоми доду гирифт карданатон дар ҳуҷҷатнигорӣ бодиққат бошед. Хона хариданӣ ҳастед ва ё хона фурӯхтанӣ ҳастед, пас ба мо занг занед. Мо дар хизмати шумо. SK-Estate, боз як хонаи дигар.